ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саодотаҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Бардуи азиз, апашко ҳама каса созен тинҷаи саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз 25 июни соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 125 сомонӣ. Бардуи азиз, дар имрӯза видео мошинҳои арзон, мошинҳои қимат қабул кардагием. Оз барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. марҳамат дӯстони азиз, шумо то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки аз ҳамин канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, дӯстони азиз, ако мисол апо уқа вақт шуморо намегира, инин поён дар кнопкаи подписатсия ҳамура бичқен. мисол ки ма видеои нав дар ютуб мондам, телефони шумо да меравад. ана ака мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. бардуи азиз, мегзарем ба якум мошини фурӯшии имрӯза. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшӣ Fura DAF Евро 5. Fura DAF Евро 5. соли баромадаш 2009, сӯзишвориш дизел, мотораш 460, коробкаш автомат. ретар бардуи азиз, яъне ки горни бидай, ретар горни гуфтагия соҳибаш. ҳуҷҷатош бучидагия утилизатсия дора. 6 балон дорад дӯстони азиз, 4таш навай, 2таш 50%. хадаҳоиш созай, аккумуляторош навай дӯстони азиз. ана Fura DAF Евро 5 қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин 230 000 сомонӣ мегӯянд. 230 000 сомонӣ арзон мешавад. ба пули русӣ 1 817 000 рубл мешидай. дута рақамҳои Тоҷикистон шамондагим номерои поёнгишта WhatsApp дора. занг бизанед бардуи азиз, Fura DAF Евро 5 бихарен. бовар кунед, беҳтарин нархайда. мошини дар корияй. бардуи азиз, Honda Servi бидай. мошини фурӯшӣ Honda Servi, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.4, коробкаш автомат. турбанадуд дора, хадаҳоиш 100%, ҳуҷҷат тоқа утилизатсия дора мега. учо снят кардагиай. бардуи азиз, нархи мошина 120 000 сомонӣ мега. мошин дар ноҳияи Фархора дӯстони азиз, нархша 120 000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд рақам мешавад дар рӯи экран айсагиам. ва соҳиби мошин гуфтагия ки ягон хона дар шаҳри Душанбе боша, болои сум метавон. марҳамат бардуи азиз, Honda Serviра метавонед ки бо нархи 120 000 сомонӣ харидорӣ кунед, ё мисол ягон хона дар шаҳри Душанбе боша, болои сум метия. номерои телефонаш номерои расияшай дар рақамҳо WhatsApp ам дора. марҳамат, занг бизанед. дар видеоҳои пешина бисёри бардуро гуфта буданд ки ягон мошинчаи мисол экономични арзона гумон. бардуи азиз, на марҳамат як мошини арзон мо дарои кардагиам, бо диққат гӯш кунед. ана мошини фурӯшӣ Suzuki Swift будай. Suzuki Swift мақсад ки ранги ҳамин Toyota бардуи азиз мошино Suzuki Swift мақсад ана запчастош ҳама чизаш бидай мега соҳибаш. соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.3, коробкаш автомат. 4 моҳи дига ҳуҷҷат дошта, утилизатсия кардагӣ, печка кондитсионери 100% кор мекунад. срочни ҳамин бародарда сум дар кор буда. бадруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа.
нархи мошина 48000 сомонӣ мегӯяд. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагем, номерои телефонаш ҳаст. марҳамат, харидории аниқ занг бизанед. бардорои азиз, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепула бучхен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. ва бардорои азиз, ягон кас реклама дошта боша, мошин, хона ё ягон чиз дига барои фурӯш, нами рақамҳода танҳо дар WhatsApp бинависен. ва бардорои азиз, баъди реклама бо мисол мошинҳои арзонда мегзарем. то охири видеоро тамошо кунен. беҳтарин мошинҳо мондагием хулоса. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардорои азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардорои азиз гарени арзон шудагӣ ай. фақат шумо бардорои азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарени арзон шудагӣ дӯстони азиз. занг бизанен, мегӯян ки номероро ай канали савдо теҷа гирифтам ба шумо скидка мекуна. бардорои азиз, мошини фурӯшӣ Toyota Vitz будай, истеҳсоли Япония, соли баромадаш 2010, солҳои наушай, сӯзишвориш бензин, объём мотораш 1.1, коробкаш автомат. балонош нав пачка дӯстони азиз, ҳуҷҷатош 7 моҳ 8 моҳи дига мондагӣ будай соҳибаш мега. утилизатсия дора, кондитсионер печкаш кор мекардай. мошини зури камрасходай бардорои азиз, мумкин бисёрат бидонен, дар 100 километр 5-6 литр бензин мехӯрад. бардорои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Боғтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина гуфтагие ки 57000 сомонӣ бугӯ. мошин бардорои азиз экономичне ки 57000 сомонӣ дӯстони азиз. номерои телефонаш ҳаст, касе харидори аниқ бошен, марҳамат занг бизанен. бардорои азиз, Toyota Corolla будай, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад. объём мотораш 1.8 литр, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагие ки алиш мешава болои сум метавон. мақсад ягон мошини состар боша, алиш мешава болои сум медодай. мотор, коробкаш ҳолаташ хубай мега. документош 1 сола, утилам дора, яъне ки утилизатсиярам кардагӣ будай. бардорои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 64000 сомонӣ мега. 64000 сомонӣ дӯстони азиз. ана дига маълумотош навистагӣ нест. касе харидори аниқ бошен, ана числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақтар боша, баъд занг бизанен. бардорои азиз, мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris будай, соли баромадаш 2016, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора. алиш намешава, арзонам намешидай. охири наршай дӯстони азиз, алишам намешава, арзонам. мошин дар шаҳри Боғтар, тарафи Уялида қарор дора. нархи мошин 55000 сомонӣ, ҷои сумгириш будай дӯстони азиз. ва алишам намешава, арзонам намешава. касе харидори дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай. ана илтимосай шумо числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақтар боша, баъд занг бизанен. арзон намешава умуман. бардорои азиз, мошини фурӯшӣ Mercedes S-Class, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин, ана мисол газ кор мекардай. объём мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дагие ки ана ба мо пул лозимай мега, ба ҳамин хотир фурӯхтесем, мо хариди фурӯш нестем мега дӯстони азиз. ана мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотораш мега 100% дӯстони азиз. мошин дар шаҳри Боғтар, ана пешина Қурғонтепа. нархи мошин 42000 сомонӣ мега. 42000 сомонӣ. касе харидор бошем, бардорои азиз, марҳамат занг бизанен.
бародарои азиз, Opel Astra F дар кузофи хечибек соли баромадаш 1992 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6 литраи коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додааст ки мотораш 100%, ходовоиш 100%, утил дора, техас мотораш 1 моҳи дига мондагӣ буда, баллонош 80%. срочно сум дар кораитсионӣ азиз гуфтагии соҳибаш. мошин қарор дора дар ноҳияи шаҳри нав. нархи мошин 16000 сомонӣ мега. 16000 сомонӣ бародарои азиз нархаш будай. касе харидори аниқен, марҳамат занг бизанен. хеле бародарои азиз, апашкҳои бад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. мақсад бародарои азиз, чӣ хеле мошин дар корайтона комментарияи ҳамин видеода бинависен. мо дар чӣ мошине ки арзон рӯй кардан, бародарои азиз, мо мисол барои шумо розӣ нархи навошона гуфтем. чӣ мошине ки дар корай чӣ хеле гуфтам, дар комментария бинависен. мо дар видеои оянда насиб иншоалло арзоноша ҷидо карда барои шуморо реклама мекунем. ва бародарои азиз, ҳатман лайка бичиқен ва битонен ҳамин видеоро поделиться кунен бародарода. ягон мисол ягон одами мошинхар боша, ай ҳамин видеои мо иншоалло ки ягон мошин меёба мехара. ва бародарои азиз, агар мисол ягон кас реклама дошта бошен, мошин, хона, квартира, ягон чиз дигар барои фурӯш дошта бошен, ҳамин рақамода танҳо дар ватсапаш бинависен. то видеоҳои оянда, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.